шумо медонед ки валнисия папугай яъне тутиҳо зиёда аз 100 калима аз худ карда метавонанд. онҳо дар байни дигар олами ҳайвонот хело хотираи хуб доранд ки метавонанд то 3 ҳам ҳисоб кунанд. Як-ду-се. номи тутиҳо аз калимаи юнонӣ мелос сурудхони ситакос папугай. тутиҳо макони зодаашон Австралия ва як хел ҷазираҳои ҳамсоя мебошад. гумон меравад ки дар аввал ҳамаи тутиҳо дар ҷангал як намуд ранг доштанд, вале бо иваз кардани ҷойҳои муҳиташон рангоранг шуданд ки ҳозир хело рангҳои зиёди тутиҳо вуҷуд дорад. дар шароити мӯътадил дар зиндагии ваҳшиёнаашон тутиҳо ҳазорҳо дона ба мисли пода ҳамроҳ мегарданд. ҳангоми зиндагӣ дар ҳамон ҷангалзор тутиҳо ҷуфт интихоб мекунанду ва то охири умр дигар ҷуфташонро иваз намекунанд. барои ҳамин вақте ки хариданӣ мешавед хуб фикр кунед. тутиҳо ба ҳисобҳои миёнат 10-15 сол умр мебинанд ки максимум то 25 сол. тутиҳо аз 4 то 12 тухм гузошта дар давоми 17-20 рӯз чуҷа мебароранд. чуҷаҳои тутӣ дар вақти тавлид 2 грамм мебошанд ва калонҳояш бошад 30-40 грамм мебошад. ҳарорати бадани тутиҳо 41 градус селсия мебошад ва дар як рӯз 10-12 соат хоб мераванд. дили тутиҳо 200 тапиш дар як дақиқа мезанад ва то 180 градус сарашро тоб дода метавонад. одам дар як сония метавонад 16 кадрро фарқ кунад, вале тутӣ бошад 150 кадр сония. ва тутиҳо шоколод, намак, маводҳои масткунанда, авокадо додан қатъиян манъ аст, азбаски барои онҳо заҳр аст. тутиҳо ба мисли одамон ростанаву чапана мешаванд. агар дидед ки тутӣ бо пои росташ ғизоро хӯрда истодааст, маълум мешавад ки ростана аст, агар бо чап бошад чапана. ва дар охир гуфтанӣ ҳастам ки ман ҳам як вақтҳо тутӣ доштам ва дар наздикии кабк сабаташ мондагӣ буд ва чанд моҳ якҷоя бо ҳамроҳии кабк буданд ва ба мисли кабк сурудхонӣ ёд гирифта буд. боз набаред дар наздикии ягон гов монед.